Ана, дӯстони азиз, мо дар рафти репетитсияем. Ина Комилҷон Бердиев, саска ба маза канадская, Комилҷон. Ин вақтш буд, бачаҳо, 3 сум буд, ҳозир 30 сомон ай. Садиҷон ба худат медона. Агар консерт дорем, тайёрӣ барои консерт ис метавонам. Оҳо, дар инҷа ина Қурбонҷон, ина боҷаи ман Сунаҷон. Қувват мекунем. О, бале. Ана, бародаро, вақтҳои студентимоно мо ба ёд овардем, вақтҳои донишҷӯира. Инамҷада инамин як Вақт арзон буд. Оҳо, вақт арзон буд, устод, 3 сум буд. 3 сум буд, ай вали 30 сум. Сурат гирифти ё съёмка? Съёмка, съёмка. Не, ана наомиги сурат. Съёмка, Комилҷон, съёмка. Ина, дӯстони азиз. Бас кам съёмки то. Ана, дӯстони азиз, як лаҳза хай шӯхӣ кардем, сарбаланду хонавода бошед. Кабло хегараки. Сурат мегирем, хеле сурат мегирем. Ина ина махма мешинам, ина хеле кен бо монтаж мекунем, хеле кен ман. Оп.